дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тақдими тӯҳфаҳои молию пулӣ ба ятимони вилояти хатлон. соҳибкорон дар шаҳри ҳулбук муҷассамаи 11 метрии восеъро гузоштанд. омодагии тоҷикистону чин барои рушди минбаъдаи муносибот. раиси вилояти суғд ҳамроҳ бо муаллимону деҳқонон пахта чид. лутф: тоҷикистон донишҷӯёни афғонистонро иҷозаи вуруд додааст. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Мёнисат Амулоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 60 нафар ятими вилояти хатлон тӯҳфаҳои молию пулӣ, саролибоси зимистона ва шириниҳо тақдим карданд. роҳбари давлат дар боғи хуталони шаҳри Кӯлоб бо ятимон вохӯрӣ намуда мулоқот карданд. хабар медиҳад хадамоти матбуотии президенти мамлакат. бино ба гузориши манбаъ, роҳбари давлат нахуст ятимонро ба ҷашни 29-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуда, онҳоро барои идомаи таҳсил ва дар оянда омӯхтани илму дониш, махсусан забонҳои хориҷӣ, технологияи иттилоотӣ ва касбу ҳунар ҳидоят намуданд. муҷассамаи қаҳрамони халқи тоҷик восеъ аз ҷониби ҳайкалтарош Хушбахт Саъдиев сохта шуда, баландии он ба назардошти таккурсии 11 метрро ташкил медиҳад. дар маркази ноҳияи восеи вилояти хатлон, шаҳраки ҳулбук, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гулгашти восеъро мавриди истифода қарор доданд ва аз рӯи лавҳаи рамзии муҷассама парда бардоштанд. тибқи иттилои котиботи президенти мамлакат, ҳайкал бо истифода аз металли ранга сохта шуда, таккурсӣ ва атрофи он бо санги хоро оро дода шудааст. баландии муҷассама бо назардошти таккурсии 11 метрро ташкил медиҳад. таҷдиди гулгашт ва гузоштани муҷассама дар ин майдон бо саҳми шахсони эҳсонкор ва соҳибкорони хайрхоҳи маҳаллӣ сурат гирифтааст, омадааст дар хабарнома. тибқи иттилои манбаъ, масоҳати умумии гулгашт 1 гектарро ташкил дода, дорои беҳтарин шароит барои истироҳату фароғат ва сайру гашти сокинону меҳмонон мебошад. манбаъ афзуд ки роҳбари давлат ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, ҷиҳати истифодаи самаронок ва бо нигоҳ доштани гулгашт масъулонро муваззаф намуданд. миёни вазоратҳои корҳои хориҷии Тоҷикистон ва Чин даври навбатии роҳизаниҳои сиёсӣ дар шакли маҷозӣ баргузор гардид. бино ба гузориши вазорати корҳои хориҷӣ, ҳайатҳои тарафҳоро муовини якуми вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Хусрав Нозирӣ ва муовини якуми вазири корҳои хориҷии Чин Ле Ючен роҳбарӣ карданд. гуфта мешавад, ҷонибҳо ҳолат ва дурнамои густариши муносибатҳои дӯстӣ ва шарокати ҳамаҷонибаи роҳбурдии Тоҷикистон ва Чинро баррасӣ карда, пиромони масъалаҳои муҳими минтақавӣ ва байналмилалии мавриди эҳтимоми муштарак табодули афкор намуданд. бо қаноатмандӣ, густариши пайваста ва ҳадафманди муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистон ва Чин дар тамоми арсаҳо таъкид гардид. ҷонибҳо ҳамчунин масъалаҳои ҳамкорӣ дар мубориза бо ҳамагирии COVID-19-ро баррасӣ карданд, бо дар назар дошти шӯи вируси нави корона ва таъсири манфии он ба вазъи иҷтимоӣ ва иқтисодӣ дар минтақа ва ҷаҳон, бар зарурати афзоиши шарокати ҳамаҷонибаи роҳбурдӣ байни ду кишвар дар ҳамаи самтҳо таъкид гардид. манбаъ афзуд ки дар поёни роҳизаниҳои сиёсӣ тарафҳо изҳор намуданд ки омодаанд бобати пешбурди пайдарпайи муносибатҳои шарокати ҳамаҷонибаи роҳбурдӣ байни ду кишвари дӯст муштаракан кӯшиш ба харҷ диҳанд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сафар карда аз ҷараёни ғунучини пахта ва коркарди дар он корхонаҳо дидан кардааст. дар аксҳое ки хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд интишор намудааст, дида мешавад ки Раҷаббой Аҳмадзода бо либоси саҳроӣ дар канори деҳқонон ба пахтачинӣ машғул аст. раиси вилояти суғд ҳамчунин ба беҳтарин чинакчиёни пахта дар хоҷагӣ ба номи Қушатов тӯҳфаҳо тақдим кард. шаҳрвандони Афғонистон ки муҳассилини муассисаҳои таълимии Тоҷикистонанд ва дар замони пандемияи коронавирус дар ватан банд монда буданд, иҷозаи вуруд пайдо карданд. Муҳаммад Зоҳир Ахбар, сафири Афғонистон дар Тоҷикистон, ба Спутник Тоҷикистон гуфт, донишомӯзон ҳамин рӯзҳои наздик вориди Душанбе хоҳанд шуд. бо ҳукумати Тоҷикистон чунин тавофуқ ҳосил шуд. мо рӯйхати донишомӯзонро ба мақомоти зидахл равон кардем. умедворем то чанд рӯзи дигар ин тавофуқ таҳаққуқ пайдо кунад. мо мехоҳем барои интиқоли донишомӯзон як тайёра бигирем. онҳое ки ба гузаргоҳҳои марзӣ наздиканд метавонанд аз роҳи заминӣ низ вориди Тоҷикистон шаванд. лутфи Тоҷикистон дар баробари мо зиёд аст, гуфт Муҳаммад Зоҳири Ахбар.
سامیعان عزیز، در همینجا برنامه اطلاعاتی خبر به پایان میرسد. برای هر یک شما تنسیتی و خانوادگی را خواهانیم. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.